алейкум, салом алейкум. Ҳама каса хубен? Кения плюс муне 19 омадеста, ҳаматон хуб. Умедворам ки ҳаматон хубен ва касое ки медонанд ки имрӯзаи филму дар мавзӯи чияй, ма барои шумо рекомендоват мекунем ки то охираи филм тамошо кунен. Чӣ гуфтагӣ будем дар бораи сармоягузорӣ. ҳозир ман закрепит мекунам то што мавзӯи сармоягузорӣ мавзӯ сармоягузорӣ чӣ хеле ки бисёриётон пурсидагӣ буден. ин мавзӯро мо барои шумо вибр кардем ва чӣ саволе ки намегӯз доштагӣ бошед дар бораи сармоягузорӣ метавонед саволотона ҳамашона битин. Не ки аввал ози сар мекунем ай чӣ. мо камтар маълумот метаҳем дар бораи сармоягузорӣ. Сармоягузорӣ чи ай? Шумо чӣ хел метавонед сармоягузорӣ сар кунед? оё ҳама метавонад сармоягузорӣ карда? ба суми кам сармоягузорӣ кардан мумкин ай? чӣ қадар вақт дар кора барои сармоягузорӣ? Мисол дар як рӯз шумо чӣ қадар вақт метавонед расход кунед, ё ки обши вақти кам дар кора, ё ки зиёд? қинаи сармоягузорӣ кардан ё ки осон? фоидаи сармоягузорӣ чӣ хел ай? Ҳама саволи муҳими саволе ҳастае ки ман ин саволоро айрӯ чӣ гирифтагим ки ин саволоро хитон бештар ҳамин саволоро дар мо метаҳем. Дар историёи мо ҳар рӯз менависанд ки сармоягузорӣ ҳамин саволое ки гуфтаистам ҳама меёра метаҳем. Риски сармоягузорӣ чӣ хел ай? Ва агар ки мо метавонем ки полни сумон ай даст битиҳем дар ҳангоми сармоягузорӣ кардан. баъд дахай чӣ хеле гуфтем даромаднокиш. бархилоф бо бисёриён метарсанд. биёед мебинем сар мекунем. бародаро ба ҳама ба дӯстотон равон кунед эфира ки ҳама бибинанд ки мавзӯи муҳим ай. ва агар шумо бихоҳед ки пешрафти дӯстои хутона бихоҳед ки дар оянда дӯстои хутон ёд бигиранд сармоягузорӣ ҳамин корора, шумо дар ваё роӣ кунед. дӯстои ҳақиқитонро равон кунед ки ваёрам бифаҳманд, бибинанд мавзӯъ. Ин мавзӯъ дар Тоҷикистон мумкин ки 1% одамо ҳамин сармоягузориро бифаҳманд ва оё не. бисёриён намефаҳманд. ҳамин одамое ки дар канали моанд 1% даже дар мо менависад ки мефаҳманд ё ки намефаҳманд. барои ин қадар бародаро ҳозир як чӣ сар мекунем. пеши ое ки мавзӯъро сар мекунем гуфтанӣ будем ки ага яка соата нишон то як бор на соатам коммента бикушем. биёед коммента мекушем бародаро. комментариёро мекушам. ҳамаи саволотон бародаро охири эфирда. мо ози аввал мавзӯъро конкретно мегум. агар ки бинем ки мавзӯъ соз омад дар ютуб мавзӯъро баъд мепартонем ки вряд ли агар ки соз наяд эфир ма дар ютуб намепартонаш. барои ин қадар роз ма конкретно мефаҳмонам сармоягузорӣ чи ай. сармоягузорӣ пеши ҳама сар мекунем. мегем ки сармоягузорӣ ҳамаи коре ки мо дар ҳаёт мекунем сармоягузорӣ ай. мисол варзиш. одам вақте ки варзиш мекунад ин сармоягузорӣ барои ояндаш, барои ҳамое ки корое ки дар ояндаш. допустим агар чемпион шуда мебошӣ, ту ҳозир вкладывать мекунӣ дар худат, кор мекунӣ, машқ мекунӣ, постоянно вақт ҷудо мекунӣ барои хуб шудан, теорӣ дидан. ин сармоягузорӣ барои ояндаи шумо мешавад, барое ки медал бибиред, ягон чемпион, ягон чӣ шавед. ё ки як кори, ё ки донишгоҳ хондани шумо. хонданам я сармоягузорӣ ай. хондан сармоягузорӣ ай. барое ки шумо ҳозир мехонед, барои чӣ мехонед? барое ки ояндада як чӣ шен, я мисол я вазифаи соза соҳиб шем, ё ки ягон як касби шенда дар оянда барои хитон. ва ҳамаи ҳамин чизо дар ҳаёт сармоягузорӣ ай. мисол шумо одамое ҳастанд бизнес мекушоянд, барои сум ҷудо мекунанд, бизнес мекунанд барои овардани фоида. ин чи ай? Сармоягузорӣ ай. не ки яке мавзӯи сармоягузории мо сармоягузорӣ дар бозори биржа ай. дар бозори биржа, дар бозори қоғазҳои қиматбаҳо. ба забони тоҷикӣ бозори биржа яъне ки харидани инструментҳои бозори биржа, яъне ки аксия, облигатсия, криптовалюта, фондҳо, металлҳо, ETF-ҳо, ETF фонд ҳар чиям, IDO, IPO,
ҳамаи намиё ҳамин чизои ҳамаи намиё дохил мешаванд дар сармоягузорӣ ки ҳозир мо мегӯем ҳамин сармоягузориҳо ва мегӯм ку якчанд намуди сармоягузорӣ ҳаст. Шумо метавонед хона бихарен, иҷора битен, фоида ба даст биёрен, ё ки мошин бихарен, иҷора битен, фоида ба даст биёрен. Ҳамаиҳо сармоягузорианд. Не ки сармоягузорие ки мо мегӯем сармоягузорӣ дар бозори биржа як қисми сармоягузориаст. Чӣ хеле гуфтем сармоягузорӣ чияй? Сармоягузорӣ гузоштани сармоя барои аз тарафи сармоягузор барои ба даст овардани фоида. Чӣ хел? Мисол шумо мехоҳед ки ягон бизнес кушоед, не ки шумо пули надоред ки ин бизнестона яъне ки ба роҳ монед, яъне ки бикунедш. Барои қадар шумо мерен ягон одам, ягон дӯстон, ягон шиносе ки пул дорад, шумо мерен вая мегӯед ки манам хеле идея дорам, не ки ман пулам намераса барои идеяма мисол чӣ кардам, реализоват кардам. Ва шумо бизнеспланатона пешниҳод мекунед, одами сармоягузор, ӯ сармоягузор ҳисоб мешавад, одаме ки дар шумо пул метиҳад, вай дар шумо ҷудо мекунад пул барои бизнестон. Ва агар бизнес шумо хуб рафт, фоидаша тақсим мекунед ба договори кадагитон. Яъне ки дар бозори биржа ҳам хеле дар бозори биржа ҳамин тарз ҷудо мешавад сармоягузорӣ. Допустим ширкатҳо барои калон шиданшон ҷудо мекунанд аксиёшона. Аксия яъне ки қағозҳои қиматбаҳо. Шумо вақте ки ҳангоме ки мехаред аксияра соҳиби милия мо чӣ хел гӯем чени харидагитон соҳиби ширкат мешавед. Ва биёед як бор проверка кунем кани бачаҳо нависен чӣ ки ҳозир овози ман чӣ хел омадааст? Соза овози ҳама тарафа фаҳмоай? плюс монен як бор барои комментариҳо куштагӣ буд. Агар овоз хуб омадаиста бошад давом мекунем. Плюсотон надестам. Значит овоз омадаиста. Ва ҳамада фаҳмоай? Ҳозир ман хеле фаҳмондаистам. Ҳамада фаҳмоай? ҳамада ки фаҳмо боша тагда нигоҳ кунед. ҳангоме ки шумо аксияра мехаред дар бозор, шумо соҳиби ширкат мешавед. Допустим агар шумо ки айфон аксияша мехариден, соҳиби аксияи айфон мешидед, то есть соҳиби ширкати айфон мешидед ва ба чени ҳамо зарраи харидагитон. Агар ки шумо 1 миллион аксияша бихаред дар компанияҳои хеле ки шумо чанд бисёр аксияи ширкатҳоро мехаред, ҳамон қадар шумо зиёд соҳиби чӣ мешавед, ширкат мешавед. Ва доля дорад ки агар чанд фоиз, допустим 10% зиёдша харидагӣ боши аксияра, то шумо уже дар аъзои директорои айфон дохил мешавед, яъне ки ширката дохил мешавед ва шумо ҳангоми қарор қабул кардани барои пешрафти кори ширкат, шумо аллакай метавонед ки голос битиҳед, галасование кунед ки мисол ҳамин чизи стратегияи вибр кардагитон дараста ё ки не, ё ки баръакс. Мефикрам ки ба ҳама фаҳмоай ва нигоҳ кунед. Бародарон савол натиҳед, илтимос, барое ки мавзӯи мо ҳозир сармоягузорӣ ман мекушем комментариёра, мавзӯи сармоягузорӣ то қадами дохил савол битиҳед, ягон саволи лишни натиҳед ки ҷавоб наметиҳем. Ва нигоҳ кунед ва биёем мебинем. Ба фикрам ки ба ҳама фаҳмо шудак, ҳамада фаҳмо шуда ки сармоягузорӣ чияй, яъне ки шумо дар бозори биржаи ҳамон монанди мое ки допустим агар ки магазин кушоданӣ бошӣ, сум надошта бошӣ, мерояд ҷуръата мегӯӣ ки допустим биёед мисол манам хеле идея дорам, ё ки допустим ти магазин дорӣ ва мехоҳӣ ки якчанд магазин кунӣ, да 3 магазин кушоӣ, ту мерояд ҷуръата мегӯӣ ки допустим ман магазин кушоданим, дигар якчанд магазин сет кардани магазима, метавонед ки шумо аксияи компания маро бихаред ва якчанд одам пул мепартояд да ту ва ту якчанд магазин мекушоӣ дар шаҳртон. Вақте магазинтон калон мешавад, фоида чанд қадаре ки меяд, шумо тақсим мекунед байни ҳамаи аксионерии ширкат. Шумо яъне ки аксияи компанияро харидагӣ. Агар ба хотиртон боша, аксияи Рогун баромада ки буд, не ки ин аксияи Рогун озир ман бигӯм ки дар бозори биржа набуд ва ман боварӣ надорам ки ягон кас мегардонам пулои аксияи Рогунтона дар шумо метиҳад. Мумкин хай битиҳад, мумкин
корои чисоро бигардонам битиянтона ки дар бозори биржа набине ки аксиёе ки дар бозори биржаанд ва ё ҳатман ба шумо мегардонам пули исрофкадаги пуле ки харидагие ва ё мегардонам метиям ё ки худо метавонем бифурӯшедш ва биёем мебинем ки барои ҳама оё ҳама метавонад сармоягузорӣ карда ё ки не. бале ҳар як шахс ҳамаи шумо ҳар касое ки ӯз тамошо доред филм ҳамаи шумо метавонед дар бозори биржа сармоягузорӣ кунед. ба вуҷуди ягон қинӣ надора бозори биржа ва бисёр одамо фикр мекунанд ки сармоягузорӣ тоқа одамои барои одамое ҳастае ки суми зиёд доранд ё ки тоқа банкиро метавонанд сармоягузорӣ карда ё ки тоқа одамое ки мекунанд ки допустим коргарои ягон давлат ё ки пули зиёд доштагӣ ё не ҳар як шахс метавонад сармоягузорӣ кунад. ҳар як шахси оддӣ метавонед ҳаматон сармоягузорӣ кунед. дар Америка қариб ки 50-60% населенияш сармоягузорӣ мекунад. дар Россия бошад, дар Россия 5%, ҳамагӣ 5%. Тоҷикистонда 0.01% ба фикрам сармоягузорӣ мекунад. оё бо ҳам хел аст ё ки нест, ё ки мумкин бисёртар, мумкин 1% кунад. ва бо саволе ки бисёриҳо метаҳанд ба суми кам оё мешавад сармоягузорӣ карда ё ки не. ва биёем мегӯем ки ба чанд сум шумо метавонед сармоягузорӣ кунед. Во-первых, ки зависит брокер кунад. Шахсое ки дар Россияем, граждании Россия дорем, барои шумо вообще осон аст. Шумо метавонед ба 1 рубл, ба 1 сомон сармоягузорӣ кунед ва аксиёи компанияро бихаред ки метавонед ки ба 1 сомон 100 аксияи компанияро бихаред. ба 1 сомон 100 дона аксияи компанияро мехаред. чихе метавонед фондоро бихаред. Фонда мехаред, як фонд худаш дар дохилаш якчанда аксия дорад ва ҳангоми харидани як фонд шумо соҳиби 100 аксияи компания мешавед ва нархҳошон ҳам 1 сомон, 1 сомон, даже 1 сомон ҳам нестанд аксияи фондо. ва агар ки зиёд шавад 10 сомон бихезаш, шумо аллакай 10 баробар сомона зиёд мекунед. ва барои ё ки бо аксияи компания ҳастае ки нархи 1 дона аксия ози ҳама аксияи қиматтарин дар ҷаҳон, якчия мегӯем ки компанияи Уоррен Баффет, Берхер, чи короче номаш дар хотирам нест, Берхтам халияй. Аксияи компания 1 дона, сари 1 дона аксияш $140,000. Дестен аксия ҳастае ки капек 0.001 сомон места, аксия ҳастае ки 1 миллион, 1.5 миллион сомон места. ям хелаи ҳар намуд аксия мешавад. ва барои вақт оё дар бозори биржа вақти зиёд чӣ қадар вақт дар коре ки шумо сармоягузорӣ кунед. нигоҳ кунед, дар бозори биржа ду намуди стратегия ҳастанд. ҳастаи трейдер мегӯян, ҳастаи сармоягузорӣ дар рӯзмуддат. ва мо хумон чиро интихоб кардагем? яка ахтон зависида. мисол хатон касое ки мехоҳанд метавонед вибр кунед стратегияи трейдерӣ. вақтон агар зиёд бошад метавонед стратегияро интихоб кунед ки стратегияи дарозмуддат вақти камқати. допустим ман метавонам ки стратегияи дарозмуддат ҷудо кунам, бидорам ягон соат бозори биржа да як моҳ 1 соат 2 соат даром бинам аксиёма новостиёро хонам исоса тамом. да як моҳ 2-3 соат расход кунам дар сармоягузорӣ ва да як сол ҳамагӣ як рӯз ман расход мекунам намекунам. не ки пули ман худаш пул кор карда истад да ман ҳеҷ хона карда истам, дар хона ман хоҳам пули ман пул кор карда истад. ва ин стратегияи дарозмуддатай. ва стратегияи трейдериш чиye? Трейдери ҳамои ҳастае ки шумо чӣ мегӯям ба тоҷикӣ мехарен, зуд мехарем ва зуд мефурӯшем аксиётон. допустим ҳозир харидем, як соат пас мефурӯшем. якчанд барои трейдерист камтар суми калонтар дар коре, барои ки агар чанд пули зиёд дошта бошӣ он қадар фоидааш зиёд мешавад. сармоягузорӣ дар хеле. ва барои трейдерӣ чӣ хеле гуфтем пули зиёд дар кора, вақтчиам ҳам хеле зиёд дар кора. барои ки шумо бояд постоянно бидоред бинед рынок анализ кунед, анализ технический анализ мегӯянд, графико
цена боло рафт, гиҷо рафт, поён рафт, кадом знакай, кадом медвежи ринакай, бичи ринакай, шумо дар кадом ҳолатот бояд аксияро бихаред, кадом ҳолатода бояд фурӯшед аксияро. ва ҳамаи ин вақт талаб мекунад, барое ки шумо бояд мегум ку ира бихонед, ёро барои трейдер шудан вақти бисёр дар кор сарф кардан, не ки барои просто сармоягузорӣ дарозмуддат кардан. Шумо просто аксияро мехаред, мемонедш меиста як чанд сол, мебинед ки аксия ки $1 харидагиш будем $10,000 шудагием. бози бо камтар баъдтар мегем ки чиқадар шумо фоида медиден. Агар ки як чанд сол пеш аксияро мехариден миллион фоидаош миллион. ва барои ин қадар стратегия зависи аз стратегия интихоб кардагитонай ва барое ки шумо хубтар бо бифаҳмед стратегия интихоб кардан ҳамаи ин сармоягузора курси инвестировани маро метавонед дастрас кунед. дар курс ҳамаша эълон меёбед, ҳамаша чизе ма гуфтагим, вале нав нисфи мавзӯъ рози бо дальше бо давом метиҳем. хубтар мегум, дар курс ҳамаша хто мефаҳмед бо хуб карда хонда. ва барои вақт чанд гуфтем ки зависит аз хутона чанд қадар вақт кадом стратегияро интихоб мекунед. трейдерҳо дар як рӯз 7-8 соат 10 соат расход мекунанд ки ягон фоида биёранд. ва трейдери дад шумо тез даромад ба даст меоред. допустим аксияро рӯз хариден $10,000 хариден аксия, мисол аксиятон 2% боло рафт, фурӯхтенаш баргашта уже $20 фоида шид. мисол ёки 20 агар 5% чи $50 фоида ки як рӯз мехарим мобайни 1-3 соата шумо метавонед $100 фоида бинед ёки $200 фоида бинед мобайни як чанд соата. Не ки бо мешавад баръакс, метавонед бо он пулотона дас битинед. барои ин трейдери рискаш беҳад зиёдтар ва сармоягузорӣ дарозмуддат рискаш камай. сармоягузорӣ дарозмуддат рискаш ай ҳама кам рисктаринае ва дар ҳолате ки шумо аксияи дараста интихоб кунед бихаред. не ки трейдери шумо метавонед қариб ки ҳама симптомаи даст битиҳед. ва барои душвор будана набудани сармоягузорӣ сармоягузорӣ қина ё ки не, ва барои шумо дар кора ягон чӣ мегам ягон ҳамун дониш, ягон гузаштан ягон курс, ягон то есть ягон диплом, ягон университета хондан барои фаҳмидани сармоягузорӣ ба шумо ягон чӣ дар кор нестад. сармоягузорӣ ҳам хеле осонае ки чӣ маъмули ки шумо фикр кестед ганда осонае, не ки агар шумо камтарак маълумот доштагӣ бошед ҳичи нестад. даромади кушоди аккаунта кушоди, то есть брокерский счета мекушои, всё сума мезгаронӣ, вибр мекунӣ инструменти дар корита харидӣ ва фурӯхтиш. ҳам хеле осони аст ки чӣ маъмули ки шумо фикр мекунед ва осонишда осонай, не ки бояд камтарак маълумот доштагӣ бошед ки шумо чиро мехаред, чиро намехаред, шумо ҳисоби пултон ай даст натиҳед. ва бояд як коре кунед ки шумо дар мошеннико нағалтем. барои қадар шумо бояд ҳатман бидонед, барои ки моро менависанд, моро чанд касон навистагианд, мумкин аст ҷоз дидаста бошанд одамое ки дар мо навистагӣ буданд машҳур мошеннико, мумкин аст моро тамошо доштагӣ бошанд, ҳаминҷа бошед. хеле привет шумо дар шахсое ки дар мо менависанд мегӯянд ки инам хали дар моро мошеннико чӣ кардан ва ё моро то ин вақта қатъи мо вообще ягон алоқамандӣ надоштанд одамо, не ки мехостанд сармоягузорӣ кунанд через дига брокерҳо кофтан ёфтанд, через дига одамо сармоягузорӣ кардан, в итоги фанчон кардан. баъд мо дар фаҳмидан муроҷиат кардан, гуфтанд ки инам хали чок немака, мо инам хали сармоягузорӣ кардем, неқад пулмона фаҳм кардан гирифтанд. барои ки ваё намефаҳмиданд, барои ваё брокер интихоб кардан натонистанд, дига ҷойда даромадагианд. шумо бояд конкретно бинед. ютуб да метавонед видеои моро тамошо кунед, канали матиф тиҷи да метавонед видеоро тамошо кунед. ҳама дар бораи сармоягузорӣ ба забони тоҷикӣ. медонед ки яхлот русиро намефаҳмед, ба забони агар русиро фаҳмед бо хуб бо русиқати пурай канал, не ки ҳатман шумо бояд бидроед интихоб кунед ҳамое ки конкретно дараст мега. барои ҷо мегӯям ки як гала маълумотое шумо метавонед шуморо просто так фаҳм кунанд, просто фаҳмтон мекунанд,
ягон сайти нелегал да меғалтем, барои қадар интихоб кардан брокер дигам да курс сармоягузорӣ мо ҳамаш ҳастанд. баъд биёин рискша мебинем, рискш чӣ хелаш. Оё шумо метавонед ҳангоми сармоягузорӣ кардан ҳамаи пултонро даст битиҳед? ҳамаи пулам метавонед? Не ки агар ки шумо метавонед бале ҳамаи пултонро даст битиҳед, даже ҳамаи пултонро даст битиҳед и возможности да сармоягузорӣ. Не ки агар ки шумо курси сармоягузориморо харидагӣ бошед, хондагӣ бошед, шумо мефаҳмед ки шумо ҳамаи пултонро даст дода наметавонед. Барои чӣ? Барои ки мо дар ҷо гуфтагием ҳамаи қонунҳои ки чӣ хел правилна аксияро бихарӣ, кадом ҳолатода чӣ аксияро харидан накунед, чанд қадар аксия портфелда бояд бошад, чӣ хел чӣ аксиё боша, мисол кадом ҳолатда кадом аксиёро бихарӣ, чӣ хел правилна вибр кунӣ портфели сармоягузорита ки аксиёт ҳамаш допустим ҳангоми поёнравӣ ту полни нолда намонӣ. ва ин бозори биржа ӯро ягон кас гуфти он пешбинӣ карда наметавонад ки пага чӣ гап мешавад. ина чӣ хеле ки дидастем рӯзи да ҳама медонад ки дар Қазоқистон вазъиятҳо безебай. Чӣ рӯзи ҳама ина дидастем ҷанг панг рафтастай а ҳисоби ами биткоин ай $48,000 ғалти да $30,000, то есть $40,000 фушид 13 то 15% қариб ғалти биткоин. А ҳисоби чӣ? Ҳисоби ки ай ҳама калонтарин дар ҷаҳон баъди Мексика ба фикрам дар Қазоқистон ай биткоин, то есть майнити фирмаҳои майнити биткоинӣ айми ҳисоб вақте ки дар уҷа ҷанг ки муноқиша ки сар шид, света киштан, конечно без свет ягон чӣ кор намекунад. Фирмаҳошон ай кор монд, фирмаҳо ки ай кор монда, скорости биткоин ғалти, скорости биткоин ай 22,000 то 17,000 ғалти ва нархи биткоин дар ин ҳолат қариб ки $8,000 поён фаромад. Инам билини ки инам хеле ҳисоб я минимали я нофаҳмигарӣ метавонад ки биғалта. Ва ягон каси пешбинӣ карда наметавонад. Дар 1 сол дар муддати 50 сол мегӯянд ки ринок 5 маротиба 25% поён меғалта. ҳисоби анализҳои пешина дидагӣ омадагӣ то имрӯза 25% меғалта ва қариб 25 маротиба 10% меғалта ринок ҳар сол 10% ва 25% қариб ки 10 маротиба меғалта дар муддати 50 сол. ва ира мегӯм ки ягон кас пешбинӣ карда наметавонад ки имрӯз чӣ гап мешавад, пага чӣ гап мешавад. барои ин қадар шумо агар ки правилна интихоб кунед стратегиятона, правилна интихоб кунед то есть портфелтона, ҳамаи меё дар курс ҳастанд, дар курси сармоягузории мо правилна интихоб кунед, шумо ҳамаи пултона ягон вақт полни бой наметиҳед. То есть бой нева бой ҳози ба ранги гуфтам ки типа шумо ягон қиморбозӣ кастед. Не, қиморбозӣ нестед сармоягузорӣ, қимор нестед, полни пултона я даст наметиҳед, яъне ки шумо пулои вложит кардагитона полни я даст наметиҳед. ва бисёриҳо бояд саволи дига метиҳанд ки сармоягузорӣ ҳалолай ё не? Сармоягузорӣ ҳалолай, не ки ҳастаи аксиёи компаниҳое ки ҳароманд, бо ҳастаи аксиёи компаниҳое ки ҳалоланд. агар шумо правилна интихоб кунед, допустим компания ҳалолай ҳаром фарқ кунед, дар ине ки осона мисол компаниҳое ки чизои продуктҳои ҳаром мебуранд, допустим компания ки арақ мебурад ё ки компания ки ягон чизои запрещено дар исҳо мебурад, чизои ҳаром мебурад, естественно аксиёваи компанияро харидан маълума ки 100% ҳаром аст. Як компания чизои ҳалол мебурад, ягон чиз надорад, шумо пул вложит мекунед ва фоидаша как соҳиби ширкат фоида ба даст меоред. Ягон ҷо армишам нестед. дар бораи рискшам гуфтем, агар ки мегӯянд ки як чия дар сармоягузорӣ ки ҳамаи тухморо дар як корзинка нагзоред. яъне ки допустим чанд қасми дошта бошед, як аксияро нахарида ҳамаи сумтон. Бояд шумо портфелтонро конкретно вибр кунед, якчанд аксиёи ширкатҳоро бихаред дар портфелтон, барое ки полни даст пултона натиҳед. ва ҳангоми аввал шидани бозор чӣ гап мешавад? Бо бисёриҳо мисол саволае ки агар ки на бозор поён биравад чӣ гап мешавад? Мисол шумо аксияро харидед $100 як донаша, не ки мебинед ки як ҳафта пас бозор ғалтид, бозор поён рафт, аксиёи компанияи шумо $100 $70 шид.
ва шумо 10 харида бошед, аллакай $300 даст додед. Не ки шумо роли даст надодед. Шумо вақте ки мефурӯшед аксиёра, навоқулада шумо даст метен аксиётона, то есть пултона. Не ки агар ки шумо ба қапан бестен нафурӯшед аксия пӯймрафтагида, ба қапан бестен компания бо боло биромад, компаниятон $100-150 боло биромад, шумо аллакай $500 плюс дамешед. мумкин метавонад дар муддати 1 сол шава, мумкин метавонад дар муддати 1 моҳ шава, мумкин метавонад дар муддати 1 ҳафта шава, мумкин метавонад дар муддати 10 сол шава. иҷада бо гап дар чие ки правила интихоб кардани аксияи шумо, правила интихоб кардани саҳмияи мисол чизои шумо. ва бисёриҳо бо савол метиҳанд, саволи дига метарсем сармоягузорӣ кунем. Сармоягузорӣ чида метарсем? Тарсидан дар кор нестем. Сар кунем, просто шумо бигиред, сар кунед. Ягон ҷои тарсиш неста. Хай ҳо, мисол шумо пули кам аввал сар кунед, изучат кунед, бихонед. Ки агар шумо нахонед, изучат накунед, сар накунед ягон чӣ, шумо естественно ягон даже наметавонед фоида ба даст биёред. Шумо ягон кор накардастед, дар як ҷо шиштагиед, естественно шумо ягон даромад намебинед. Ва биёед охирон темаи сармоягузорида мегем дар бораи фоиданокиш, даромаднокии сармоягузорӣ, ки шумо агар ки аксиёра мехариден чӣ қадар фоида медиден. ин ба фикри ма ки ҷои ҳама муҳим шуд, барои ҳама ҳамира мепурсад. Айнама баъд чӣ дига мегӯянд ки мо метавонем ки тез бой шавем, мо метавонем ки як моҳда менависанд ки мо метавонем ки дар ту мисол $100 роӣ кунам ва ту ҳар моҳ 10% ма дароӣ кунӣ. ма вапери ма вақте ба кала намегирам хали кора. Ма ягон кас дастуми ягон каса намегирам ва айтан ягон кас сармоягузорӣ намекунам. Мара ҳар рӯзи хали одамо менависанд. ма ёд медиҳам да шумо ки шумо худтон ёд бигиред. худтон ёд бигиред, ҳар як шумо худтон ёд бигиред ки тарзи сармоягузорӣ карданам. ва мақсади мо ин ки ҳама шумо да ёд бигиред ки худтон самостоятельно сармоягузорӣ кунед, худтон самостоятельно бигиред, интихоб кунед, аксиёра бихаред. Тоҷикистон брокерҳо пуранд. мо дар курсмон ҳама ҳамин аст дар мавзӯи брокерҳо, интихоби брокер, чӣ хел допустим кадом брокерро интихоб кунед, чӣ хел бифаҳмед ки брокер мошенник нест, чӣ хел надёжност буданашад, то есть ҳама ин дар курси сармоягузорӣ мо аст. ва барои даромаднокиш чӣ хеле гуфта будем, агар касое ки мехоҳанд ки тез бой шаванд, мо метавонем ки мисол фоида биёрем. Рынок мегӯям ку предсказать кардан наметавонад ягон кас шумо. Даже Уоррен Баффет ки состояние Уоррен Баффет ай $10,000 150 миллиард кадаги бит состояние, ҳозир 100 миллиард где-то. Ай $10,000 150 миллиард. Фикр кунед, хеле ҳозир гаш кард бигирем 100 миллиард примерно. бинед ки садҳо маротиба $10,000 ша зиёд кард. ҳамаи шумо метавонед Уоррен Баффет чен, ҳамаи шумо барои чӣ? Барои ки ҳозир информатсияро ман да шумо бепул додистам. Просто так информатсияро ҳозир шумо ягон ҷо намеёбед хеле бепул. ва информатсия ҳозир пура, ҳозир ҳама метавонад ранги Уоррен Баффет сармоягузор шава ки состояниш миллион боша. ҳозир осона, ҳозир ҳам хеле осона бошавӣ ки чемай ӯ 10 сол пеш шуд, 100 сол пеш шуда. ва ин кор ҳозир ранги дикарада мегем кунам хеле ҳозир ҳичи сармоягузор. Просто шумо камтар бифаҳмед, фаҳмиш тамом. ва нигоҳ кунед, десета мисол меорам. агар ки шумо дар соли 2007 ба хотиртон бошад якум айфон ромадагӣ буд, соли 2007 дар ҷои нархи як дона айфон шумо агар аксиёи ширкати айфонро мехаридед, як дона аксияи айфон дар ӯ сол, то есть як дона айфони якум айфон дар ӯ сол нархаш $500 буд. Нархаш $500 буд ва аксиёи компаниярам дар мо сол $1 будан. Вақте ки нав ромадагӣ буд $1 будан аксиёи компания. ва нигоҳ кунед, агар ки шумо мехариден ҳамун соли 2007 аксиёи компанияро, шумо
саташа мехаридем дар ҷои як телефони айфон ки як соли 2 соли истифодаш будем уже аллакай телефон кӯна шид ё ки вайрон шид ё ки шикаст ягон чӣ партофтенаш телефон рафт дига кор наомад 1 сол 2 сол да не ки агар ки шумо $1 сата то есть не $5 буда аксияи айфон агар ки шумо $5 дар соли 2007 сата аксияша мехариден шумо аллакай медонем ки чанд қадар мешид амо $500 шумо дар ҷои айфонтон ва ҳозир аму соли 2007 то айни ҳола аксияҳои компания то соли $2021 $170 шиданд даже то $180 баланд шиданд ки $500 шумо ҳозир $17,000 мешид даже $18,000 мешид не ҳисоб кунед $500 шумо гузоштен ва айни ҳол $18,000 фаҳмидем ки як фарқияти сармоягузорира ки шумо метавонистен чама як телефони обични $18,000 ҳозир $18,000 да шумо метавонистен равен хона не хона ҳозир вряд ли мехарида ягон ҷо ба $18,000 хона ва не ки хад дар шаҳрҳои мевду не ки мошин метавонистен равен харен ё ки ягон чизи дигар ва мо мебинем ки аксияи Теслара 2 сол пеш як аксияи Тесла як донаш $65 буд. Як дона аксияи Тесла $65 буд. Ва айни ҳол як дона аксияи Тесла чанд сума ки мега ки менависа примерно ма комментария гирён кардагим ҳозир чанд сумай ва пикаш баландтаринаш чанд сомон шудаги буд то есть чанд доллар шудаги буд аксияи Тесла кани ки мефаҳма камтарак дар бораи сармоягузорӣ нависем ки аксияи Тесла пикш максимальни ценаш чанд буд ну приблизительно метавонем бинависем допустим агар 520 шуда боша метавонем 500 бинависем мисол нависем ки медона ки чанд сум шудаги буд аксияи Тесла баландтарин наҷибулло $1,000 не камтарак дига боло ҳозир $1,000 ҳозир примерно $1,000 чӣ тавр харидан дар кор аст аз Тесла ҳозир мегум барои чӣ тавр хариданша мегумтон чӣ хеле харед 10К болоай не 10К бисёртарай $5,000 бисёртарай камтар ами примерно райони $1,000 зиёдтар буд $1,500 $50,000 бародар илтимос дар бораи инс ягон чӣ медонӣ инес чӣ ай ба бародаро илтимос дар мавзӯи мо сармоягузория дар мавзӯи сармоягузорӣ саволтиен илтимос вале мо саволро гирён накардагем баъд камтар пас саволтон тиен 1080 не приблизительно ёфтенаш $1,200 чанд доллар шуда буд хайна $1,200 мегирем як дона аксия агар 2 сол пеш $65 мехаридем агар 2 сол пеш $10,000 шумо аксияи Тесла мехаридем примерно 8 мешид 8 примерно 8 аксияи Тесла мехаридем айни ҳол $10,000 мешид ама $1,000 шумо $10,000 мешид дар 2 сол пуле ки шумо дар хона хоб кардагиен як хелотон ма медонам ки $1,300 правильно гуфтиям ами Шамсиддин 1300 на $1,275 правильно ами приблизительно что я 1300 ва нигоҳ кунед ки сармоягузорӣ шумо сумоира мекунед ки дар тайт аксаритон мондагиен ку ман медонам ки баъзеотон пули пултон дар тайт болиштон мемонед хоб мешавад ва вақте ки пули шумо хоб мешавад хатон дидестен ки инфлясияи чӣ хел баланд шудестай ва чӣ хел пули шуморо хӯрдестай агар ки шумо 1 сол пеш ё ки 2 сол пеш нархи од 120 сомон мехариден мисола ҳозир 200-250 сомон бинед ки як баробар пул қардаша гум кардагиен агар шумо сармоягузорӣ мекунед дар компанияи Тесла шумо аллакай 10 баробар пултона зиёд мекардед инвестор қати чӣ маслиҳат карданд дар кор инвестор қати маслиҳат нафаҳмидам савол тарости чӣ хеле ки инвестор қати маслиҳат ва биё як чизи дигар
я мисол дига меорам дар бораи криптовалюта. Криптовалюта ирене ки ай ҳама волатилни ай волатилности чия ки волатилности ки нархи бозор метавона имрӯз $100 боша, пага метавона $1 боша, метавона имрӯз $1 боша, пага метавона $100 боша. Яъне ки цена да як ҷо наместа, цена пастяна поён боло, поён боло, поён боло. Яъне ки пастяна нарх тез иваз мешавад, не ки да аксияи хали нест, да аксиё дер, допустим, як сол да хай ҳаст аксиёе ки меғалта, зуд меғалта, не ки основной дар ине ки аксия нархош дертар меафтанд. Мисол волатилностиш пасттаре, чем ай криптовалюта. Ва агар ки шумо дуруст истифода мекарден, мисол мехариден криптовалюта дуруста меёфтен, интихоб мекарден, як дона криптовалютаро мегум салана, агар касе ки бидона чи нестай, салана нархи салана 2-3 сол пеш 0.00 чанд цент буд. Хайна пикшня мегирем $1. Як сол пеш нархи як дона салана $1 буд. $1. Агар ки шумо да $100 100 салани мехариден ва бигум ки шумо чанд қадар фоида медиҳед дар як сол, ай $100 тон шумо ай $100 да пик метавонистен $257 фурӯшен як дона аксиятона ки ай $100 шумо метавонистен $250,000 кор кунед. ай $100 на криптовалюта шумо метавонистен $250,000 кор кунед дар муддати як сол. Ва айни ҳол $140 ай. Айни ҳол $140 ай. Агар ки ҳозир мефрохтенаш, шумо $140,000 кор мекардед. Ай $100 ки гузоштагӣ биден да салана. Ва бо ҳастанд криптовалютое ки одамое ҳастанд ки да 2-3 сол ё ки да як сол даже $100 да харидагиян, миллионер шидагиян, долларови миллионер, миллион хестагия. Коэффициент нева миллион хест зиёд шидагия харидагии криптовалютое харидагишон. Ва ҳозир шумо бисёриётон мегум ку даже як хело намефаҳмем ки ӯз ма дар бораи чӣ гуфтастам, не ки реально ҳозир як чизо биромадагиян, шумо бояд кӯшиш кунед, бихонед, бифаҳмед, бековед, биёвед, бикунед. Ва барои курс бихоҳед ки инам хали ҳама инҳоро фаҳме хуб хитон ёд гирен самостоятельно. Биржара, бозора, регистрация кардан да биржа, регистрация кардан, то есть да брокер ба воситаи биржа. Агар бихоҳем бифаҳмем биржа чи ай, брокер чи ай, яъне ки аксия, облигатсия, фонд, ETF, ҳама инам дар курси сармоягузорӣ мо ҳастем. Агар ҳозир дар бораи ҳар якта ё бишинем якта нақл кунам, мумкин як рӯз нақл кунам то қадар бораи криптовалюта, бораи шумо ки криптовалюта чи ай, чӣ хел пайдо шид, чӣ хел кор мекунад. Яке дар курси мо ҳамаш коротки чотка, яъне ки ясна фаҳмондагия. Вақти шумо мефаҳмед, худтон самостоятельно метавонед медонед регистрацияро нишон додагия. Видео аст, видеокати фаҳмондагием чӣ хел регистрация мекунем, чӣ хел сум мезгаронем, чӣ хел яъне кор мекунем. Як кас навистааст ки маслиҳат даход омадагӣ чанд фоиз ба доходи ки чӣ хел доход омадагӣ чанд фоиз ба нафаҳмидам рости. ҳамкорӣ кардан бо саволотонам ҳамкорӣ кардан бо бизнес план дорам ва намедонам инвестор кати чӣ маслиҳат кардан дар кор. Мақсад доходи омадаш апаи хуварӣ дар чӣ навист, дар личкаи мо навист, дар личкаи сообщении мо навист, дар уҷа мо ҷавоб метиҳем. Нашоди хеле темаи барои ки темаи мо несте, темаи имрӯзаи мо несте, дар уҷа бинавис, ҳатман ман мефаҳмонам чӣ хел қати бизнес план қата метавонем пешниҳод кунед дар сармоягузорон. Ва нигоҳ кунед, ба ҳаматон ҳозир фаҳмош шудак описание краткии сармоягузорӣ ва мехоҳем ки мо скидка кунем дар курси сармоягузоримон ва ба скидка курса дастрас кунем.
агар ки ҳаматон бихоҳед плюс монен ва чанд касе ки аввал курса дастрас мекунам стараться мекунем ки чӣ монем скидка кунем, ба скидка шумо метавонед дастрас кунед курса бо падаркомити матонай тарафи мо монда будем вақти баромадани курс да касое ки медонанд мо мондагӣ бидем скидка ва скидкаи мо аллакай тамом шуда ва бисёриё навистастанд ки курс нархаш қиматай. Биёед савол нависен, саволотона чӣ саволи дошта бошед нависен бародаро ва плюс монен. Салом ака, ба паспорти тоҷикӣ регистратсия кардан ягон брокер видео мекардед? Абдуҷон бародар, ютуби мо агар бошид да ибура ҳастай. Мо ба паспорти тоҷикӣ дам гуфтагем ширкатош ҳастай, дамуҷа нишон додагем зери видео да медроем мебинед ба паспорти тоҷикӣ мешава. На ҳамаи брокерҳо да не ки мешава, бисёри брокерҳо ҳастанд ки международни брокерҳо метавонед дар бораи криптовалюта ҳастай биржое ки гуфтагем ки Тоҷикистон чӣ регистратсия мекунем, яъне ки Binance да мешавад Тоҷикистон ва дар бораи обичниш агар бигирем дар бораи аксиё ва облигатсиё фондо шумо метавонед ки просто да Crypto.com ёки якчандтаи дига ҳастай амин ҳам осонаш дар Crypto.com да метавонед регистратсия кунед. Номи ютубтон чия? Номи ютуба нагуфтем, биёмозда комментарий да менависам ва закрепитш мекунам номи канали ютуб. Номи канали ютуби мо маълумоти бештар бизнес тиҷи бародар, инами знаки ки дар инами боло экран мебинед чӣ хеле ки намеда навистагӣ, инам хеле бизнес бе shift бе ягон чи бизнес пробел тиҷи биё ба англиси нависем ша ва канал да бинед ауҷа дар бораи инвестировани бисёр маълумотҳо ҳастай ва метавонед дастрас кунед, то есть бихонед маълумотҳои бештара дар канали. На канал ном шуда поён мондам, метавонед ози ҳамата эфир набурем, сразу ютуб напарем. Метавонем баъди чи дар хотиртон бигиред ҳамин чизе ки дар болои чина нишон додагӣ ки ссилкаш дар канали мо мондагӣ, ссилкаш дар болои шапкаи профил медорем, автоматически шумо дар канали ютуб мебуред, не ки хали подписатсия кардан метавонед бисёриё. Лучше просто бидроен бизнес тиҷи бинависед, якм канали мо мебуред дар ютуб да ва бидроен ҳаста раздели отдельно раздели инвеститсия ки сармоягузорӣ дамуҷа пахш кунед, раздела биёвен дар уҷа ҳамаш 4-5 видео дар бораи сармоягузории Тоҷикистон. Ака дар ютуб видео чӯта компартив тестен ҳол бародар рости як чанд қабр ози дар инстаграмам агар чика бошем видео компартив тестем, дар ютубам видео компартив тестем барое ки яда кора ози яда кор борои дига қати камтар бандем ай пишти ҳами каналема, не ки яда проектҳои дига қати бандем. Бародаро бароям қадар дар бораи биткоин маълумот медодем. Агар аввал эфир мебудем мо камтар гуфтагӣ бидем дар бораи биткоин. Ак насиб ягон мавзӯи дига мекунем отдельно барои биткоин худаш дар ютуб мебуря бидурен ҳатман подписатсия кунед дар ютуб. Худат инвеститсия мекунӣ? Охай ман худам инвеститсия накунам бародар, ман якҷои қачиам медонам, қачиам ман якҷода болои шумо мегӯм. Ака барои компанияи LNS маълумот бачо илтимос бародаро ҳамаи шумо ҳар эфир дар ман медорам шумо дар бораи LNS мегӯед. Охи дарои бародаро дар интернет пурра бихонед хитон чӯ мо мепурсед ёки мнение ма дар шумо важное. Ман фикри хидма мегӯям дар бораи LNS. Ман дар бораи LNS медонам, не ки ман мавзӯи ман нест. Ман вақт ман ҳар рӯз ман мепурсам дар эфиро биткоин $50,000 зиёд шудагия нархаш. Биткоин 60 шида буд, 60 чанда қариб $70,000 шида буд. Не ки ҳозир аллакай поён фурмад. Чӣ хеле гуфтем ки дар Қазоқистон ай пишти намо ҷанг шон нархаш 13% ғалтид $30,000 фурмад. Ҳозир $40,000 ҳозир нархи биткоин. Боҷада чӣ савол додагиям дар як ҳафта чанд бор прямой эфир сар метия кард? Дар як ҳафта дар 2 ҳафта як бор примерно сар метием, дар як моҳ 2 бор ёки як бор 2 бор. Маълумоти беҳтарин. Ташаккур. Саломат бошӣ бародар.
касое ки рӯз мода гуфтагӣ буданд ки адаи намора чӣ мегӯянд консултатсия бизгарона на консултатсия куҷо ба инвеститсия мекунем дар чанд ҷо мо инвеститсия мекунем дар Binance хуоби биржои криптобиржа да аксиёда Тинькофф да мекунем аввало финам да мекардем ози финам да намекунем ҷо процентош бисёртарай ози Тинькофф да мекунем на криптаком да мекунем нефт дар соли карантин $23 шуда баъди як сол $83 бале нахариди не ма рости да металлову чизо да воқа инвестировать намекунам нефти хали чизо ҳаста бо чизое ки ай нефти чизо бисёр даромадаш бисёртарай чизо агар мехаридем 50% як солда шумо 2 баробар сумтона зиёд мекардем даже 3 баробар даже зиёдтар худат биржа кор мекунӣ ака не биржа бародар биржа площадка ҳастае ки шумо медроен аксиёро допустим ширкатҳо дар биржа яъне ки ҳамо чизошона мемонанд чӣ мегӯянд аксиёи компаниёшон дохил мекунанд ва шумо ба воситаи брокер ай биржа аксиёро дастрас мекунед мо хумон биржаҳо қати прямой барои биржа прямой пули калон дар корем ва дар Россиярам ба фикрам прямой наметавонӣ то қадр Англия Америка наметавонӣ барои прямой ай биржа бихарӣ аксиёро ба нархҳои бо камтар пас беҳтарин бародар бояд муваффақият хоҳонам раҳмат ва бародаро ягон савол доштагӣ бошен нависен дар бораи биржа яка савол дода буд ки чӣ хел метавонед ки регистратсия кунед регистратсияш осоне бародаро барои регистратсия кардан шумо медроен силкаҳои YouTube мода ҳатман медроен тамошо кунед видеоро ва дар поёни видео дар бораи инвеститсия силкаҳо мондагӣ силкаҳое ки брокерое ки мо худмо сармоягузорӣ мекунем агар ки касое ки дар Россия бошен граждании Россия бошен дар мо бинависен прямой бинависен дар ними сайти ма нависен ма дар шумо мегӯм касое ки дар Россия граждании Россияен ма шумо дар мегӯм рои ай ҳама осон ша ки даже ба як сомонӣ метавонем ки як сомон қати сармоягузорӣ кунем бихарем пули ганда кам қати яке Тоҷикистон минимальный платёжаш дар криптаком $20 яъне ки дар 200 сомон боло монда нишон метен ки ман ака амхелӣ қарор ёдгирӣ мақсад пули карагира худам кунам на балки барои пул кор кунам илтимос ба ман маслиҳат диҳед аз чӣ оғоз кунам бале ози ҳами эфира мо гуфтем барои ҳамин метавонӣ бародар курси моро дастрас кунӣ маш худат полни мефаҳмӣ хеле самостоятельно чӣ мекунӣ ака як видео мекунӣ чӣ хел айнол сар кардан чӣ хел айнол сар кардан дар бораи сармоягузорӣ агар гуфтанӣ бошӣ метавонӣ курса дастрас кунӣ барои ки ман як видео кунам ҳеҷ вақт ба як видео барои ки ман дар ютуб 5 та мегӯям 5 та 6 та даже чанд та видео зиёд дорем яке ба як видео шумо намефаҳмед сармоягузорӣ ана курса дастрас кунед дар оҷа бо якчанд видеои дига ҳастад як курс 5-6 та видео я маълумот бештаре бо добавить мекунем ба наздикии чизои обновление мешавад ака худат мекунӣ ҳамин кори рамасҷуд миллионер шавӣ саволи интересни додӣ не ки нафаҳмидам шуси худат дар душанбе нестим бародар нархи курс ака нархи курс бародаро нархи курс чӣ хеле гуфта будем нархи курс 300 сомон ва касое ки дастрас карданиянд ман чӣ хеле ваъда додагӣ будем ки касое ки курса эфира то охира тамошо мекунанд ва успеҳ мекунанд мехаранд курса инами муддати 3 рӯз ва дар 5 одаме ки аввал курса дастрас мекунам 200 сомонӣ мекунем нархи курса ва ягон бор хали нархи курсаам пас накардагӣ будам 200 сомонӣ мекунем барои 5 нафаре ки айни ҳол курса дастрас мекунам ва 5 касе ки уже успеҳ накардаем бо нархи пешина 300 сомонӣ плюс бо китоб паракам мекунем китоби ман сармоягузор курс бачаҳо курси авторский курси худам ташкил кардагиам ҳама ба тоҷикиай
ягон ҷо копия ягон курси дига копия несте ҳаста чизои хеле гирифтагия ҳар ҷо маълумото ҷамъ кардагия ҳар ҷо яке и тарзи фаҳмо чи часпид оместай курсона худат фаҳмондагия си хондестам курс яъне бародар харидагия мега харидагӣ боши беҳтарин ва курс овоз омадастай бародаро як кас навистай ки часпид ё ки не омадастаям касое ки нигоҳ кунем касои курса мехарад касое ки аллакай харидагиам бисёриҳо мегӯянд ки лахатрона ягон ҷои фиреб нестай не ягон ҷои фиреб нестай курс ҳама легалия ма хидмат нишон медиҳам ки ма ягон кас наметарсам ягон кас қарздор нестам барои ҳамқа ями навз чи хеле дидестем ма дар пеши шумоям ма худам заявид кардастем ки курс ягон ҷои фанда фиреб ягон чиш нестай курс ҳама легалия якчанд касо харидагиам ва хондастам аллакай курс дар мо дар чӣ ёд метиҳем ҳама айно сармоягузорӣ аз шумо соҳиби устод мешавед устод чӣ саволи фаҳмо нофаҳмое ки дорен дар мобаин пайдо мешавад дар ма менависед ма задания метавонам дар шумо вазифаи хонагӣ допустим имрӯз курса хонди бобша гузашти аллакай конспект мекунӣ дар ма равон мекунӣ ма мебинем следующий заданияш намезгарӣ ҳамашам этапна мезгари курса гузашти будки кардӣ та аллакай брокерский счёт мекушодӣ брокерский счёт кушодӣ пула мезгаронӣ аллакай худат самостоятельно интихоб мекунӣ аксиёи харидагитона ва ногуфтан ҳамона ки ин чизое ки ман гуфтаистам ягон рекомендоватсияи инвестированӣ нестай ва ин видеое ки ҳозир мо чӣ кардаистем мумкин ма дар ютуб партомаш ин хусусияти образовательный дорад хусусияти чӣ мегӯям ба тоҷикӣ ростӣ ба русия ма ёдам мехонем ба тоҷикӣ хусусияти яъне ки образовательный короче хусусияти образовательный дорад ва ягон ответственность мо дахмон намегирем бародар тарзи хариди китоби электронӣ видео кунед китоби электронӣ чихел бародар тарзи хариди китоби электронӣ просто мехарид я файл рӯй мекунам рӯйш мекунем мехониша тамом на курса салом мавзӯъ чияй мавзӯъ сармоягузорӣ буд касое ки успеҳ накардан метавонем повторно тамошо кунем тарзи хариди китоби электронӣ просто даромадӣ мисол чанд суме ки мегӯяд одам китобфурӯш сумша мезгаронӣ ва китобро дастрас мекунӣ тамом ягон ҷои қиндӣ надорад ва ба ҳамин ҷамъ баҳс мекунем бародаро панои худ ягон саволи дига набошад ва ҳаматонда муваффақият хоҳонем курса дуруен ҳатман дастрас кунем ба чӣ хеле гуфтем ба скидка метавонем курсро дастрас кунем ва барои дастрас кардани курс дар мо дуруен нависем ҳатман дар ҳаматон ҷавоб метаҳем ака брокер дар тоҷикистон ҳастем саволи зуд додем яке брокер ба номи банк не брокер бародаро брокер ай банк фарқ мекунад брокер ба монанди банк нестай даже хай ака шумо мисол тарзи регистратсия кардани ёшонҳо ба монанди банк айна ки брокер дига чи брокер ҷое ҳастай ки шуморо роҳ метиҳад ба биржа куш мекунад яъне ки ба биржа прямой шумо метавонед аксиёра ба воситаи брокер бихаред тоҷикистонда нестай брокерҳои тоҷикӣ ки иншааллоҳ ба наздикӣ мешавад боварӣ дорам мешава наздикӣ ва брокерҳои международӣ ҳастай ки шумо метавонед тоҷикистон хариду фурӯш кунед аксия камтар баланд гап зан ман намефаҳмам овозта телефонта баланд кар самый главный ба забони тоҷикӣ перевод дорад курс ҳама ба забони тоҷикӣ шаби хуш шумода бародар муваффақият раҳмат бародаро панои худо ҳаматонда муваффақият ва ҳаматонда интизорам дар ютуб метавонем видеоро мемонем тамошо кунем